откручивай. Ина хуй мекни генератора и экскаватор XMG 335. Шогирон и поперечная. Ира сыс мекнява, она эра Салом алейкум ама каса хубин тенжем барда ҷону ана нигаҳ кунед. Хуш омадед ба канали ман Номад Зоира ва ман ҳамин канал ташкил кардам барои дастгирии муҳоҷирон. Ана ҷонаҷон дидем този заводӣ мекунем овоз мебурорам. Ана ми овоза мо қашмо ҳалл дал мекунем. Ҳамо римен чишлага ҳамро мекашем. Ин ҳами римен. Кайса права экскаватор дакон маҳрамат. Номерои телефони ман 8 921 908 0748. WhatsApp кор мекунам. Ина диди бародарҷон ина ҳа римен уже трашдага ана наи натижноя диди ина ҳа натижноя ина баргиша поперечнира ина ҳа ина поперечник ме қапаку ана нигаҳ кун бародарҷон ман ихе дуст қад нишон метавонам барои яхе шогирдон и поперечная ира сыс мекунава ана эра часовой стрелка аку то мехра соат кану то мехра ана хе тош метавонад ира истомети и хуй мешава ира ис то доди и генератора тела мекна ис и наир римен танг мешава фаҳмидӣ баъд ира сахт мекунӣ тамом ин ҳами кора мо кардем ана овоз гум шид диди бародарҷон механик ҳа гуфтам ки шид гам нест биги хаямра сахт кун ягон ҷои қиниш нест ана нигоҳ кун бародарҷон дидеси ин ҳами генератор кам Нихуя себе. Аккуратнее, чтобы вниз не улетело. О! Хватит, наверное, да? Откручивай. Ина хуй мекни генератора и экскаватор XMG 335. Хватит, наверное? Теперь тот болт тяни. Затягивай. Она еще сахар мекни. Там тоже на 17, той же головкой. Только смотри, ключ, говорю, держи, чтобы не улетело вниз. Затянуть, да? Это затягивай сейчас... по часовой. Да, сейчас открутили, да? Угу. Он идет туда, да? Угу. Салом алейкум, акай Зоири наомаде ба дастгирии хеле экзамена споридем. Як ҳафта пас гуфтан тайёр меша бо бадаси ба дигар бачаҳо меям гуфтан роиш мекунем мерава дигар бачаҳо тайёр шуда буда як ҳафта пеш ҳаму спурдага ина гирифтем рафтесем шуна иншалло мебарем ба метроро миён ҳамҷа мегирам кай зоид ба дили пур бошад бачаҳоро гуфтам ги биё спурдам гирам ягон чи нест кадаме ки спурдане 100% рост ака. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акай Зоир шо ина ака омадем иншалло ба дастгирии худ на экскаватор ҷои кора қабул кардем кора иншалло кора сар мекунем инем бачаҳое ки кадоме ки на ҷои кор дар кор боша праваи российский чизе ки дар кор боша ҳами Акай Зоир да муроҷиат кунем иншалло. Акай Зоир ҳамаша худаш дастгирӣ мекуна ёрдам мекуна иншалло ёрдамтон мекуна бо Давай заводи. О, иди. Все, глуши. Ана бародарҷон хайна видео ба охир расид. Маънош ҳамин чия ки ҳамон вақте ҳамун свистит мекуна, ремен дроз мешава, шкиф то мехӯрад дроншта. Я барод мегирам, мехапа бад ремен то мета фаҳмидӣ, на? Барои ҳамиқа ана ҳами ҳар до ҳам хеле ҷазир наша гуфта чӣ мекунам? Бояд кам бикашид даи ҳавои гарм резин ғоз мета. Инам хеле бародарҷон. Лайк подписка фаромӯш накунед, як лайка бизанед и бепулай бародарҷон ба мора мо шумо хурсандешем. Ҳам па тикток, ютуб то ҳами лайка набинам, видеоро продвигат намекунам. Марҳамат, ҳар одам айхлиш зависит мекунад права гирифтан.